дар ҳоли фишору саркӯбҳои тоҷикон дар русия, ҳукумати тоҷикистон ба русия ваъдаи омодасозии боз 100 000 муҳоҷири корӣ додааст. пулис дар ҷустуҷӯи падари Сорбон хонаи чанд хонаводаи тоҷик дар Варшаваро тафтиш кард. пардохти хизматрасониҳои давлатӣ бо пули нақд манъ шуд. журналистон фабрикаи ҷавоби ҳукуматро ошкор кардаанд. дар ҳоле ки муҳоҷирони тоҷик дар русия зери фишор ва саркӯби саросарӣ қарор доранд, вазоратҳои кори ду кишвар дар бораи омодасозии 100 000 муҳоҷири корӣ аз ҷониби тоҷикистон барои русия гуфтушунид карданд. дар дидори Гулнора Ҳасанзода, вазири кор, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон бо Елена Мухтиярова, муовини вазири кор ва ҳифзи иҷтимоии Русия, ки рӯзи 19 июн баргузор гардид, ҳамин мавзӯъ баррасӣ шудааст. ба иттилои саҳифаи расмии вазорати меҳнати Тоҷикистон дар Фейсбук, 100 000 муҳоҷир пеш аз сафар дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва маркази таълимоти калонсолони Тоҷикистон мувофиқ ба талаботи бозори меҳнати Русия омӯзонида мешаванд. эҳтимоли омӯзиши касбии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик аз ҷониби корфармоёни Русия низ баррасӣ шудааст. дар мулоқот ҳамчунин рафти иҷрои созишнома байни ду давлат дар бораи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Тоҷикистон ба фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар қаламрави Русия ва ифтитоҳи намояндагии хадамоти шиноснома ва раводити вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. гуфта шудааст, таъсиси намояндагии хадамоти шиноснома ва раводид дар Тоҷикистон ба шаҳрвандони кишвар барои гузаштани ба қайдгирии изи ангушт ва гирифтани патент ҷиҳати амалӣ намудани фаъолияти меҳнатӣ, шаҳодатнома оид ба донистани забони русия ва асосҳои қонунгузории Русия пеш аз сафар ба ин кишвар мусоидат намояд. пулиси Варшава, пойтахти Лаҳистон, дирӯз дар ҷустуҷӯи Пулот Абдураҳим Абдураҳмонов, падари Сорбон Абдураҳимзода, ки чанде қабл аз истирдодаш пешгирӣ шуда буд, хонаи чанд хонаводаи тоҷик дар маҳаллаи Урсуси Варшаваро тафтиш кард. дар натиҷаи ин амалиёт як нафар боздошт шудааст. гуфта мешавад, Пулот Абдураҳмонов ба дархости паноҳандагиаш ҷавоби рад гирифта, ҳанӯз фурсат накардааст аз он ба додгоҳ шикоят барад. одатан барои шикоят аз болои қарори хадамоти муҳоҷират 10 рӯз муҳлат дода мешавад, вале ин ду нафар бо сабаби иваз кардани ҷои истиқомат посухи радро дертар дарёфт карданд. ба гуфтаи шоҳидон, кормандони полис ба ҳар хонаи тоҷикони сокини ин маҳалла чанд бори сар заданд. ба гуфтаи яке аз шоҳидон, полис дар ин амалиёташ нафаре бо номи Қутбиддинро, ки қаблан ҳамроҳ бо Пулот Абдураҳмонов дар боздоштгоҳ будааст, дастгир кардааст. сабаби боздошти ӯ маълум нест. гуфта мешавад, Пулот Абдураҳмонов ҳамроҳ бо писараш Сорбон Абдураҳимзода ҳангоми убури сарҳади Лаҳистон баъди шурӯи ҳамлаи Русия ба Украин дастгир ва дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигаҳдорӣ мешуд. дертар ӯро озод карданд, аммо писараш дар боздоштгоҳ боқӣ монд. мақомоти Лаҳистон рӯзи 28 май кӯшиданд Сорбонро ба Тоҷикистон истирдод кунанд, аммо бо дахолати созмонҳои ҳуқуқи башар, ки қарори манъи истирдоди ӯро аз додгоҳи Аврупо гирифта буданд, аз ин истирдод пешгирӣ шуд. пардохти нақдии андоз, боҷҳои давлатӣ ва дигар хизматрасониҳои пулакии давлатӣ дар Тоҷикистон манъ шуд. дар ин бора фармони Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, содир шуд. минбаъд ин навъи хизматрасониҳо тариқи ғайринақдӣ ба роҳ монда мешавад. сомонаи расмии раис ҷумҳури Тоҷикистон матни фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдиро, ки имрӯз 22 июн имзо шудааст, интишор намуд. тибқи ин фармон аз 1 августи соли 2023 пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ дар бораи додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба бюҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда мешавад. шурӯъ аз ин рӯз аз ҷониби вазорату идораҳо, ташкилотҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ ба таври нақдӣ қабул намудани пардохти хизматрасониҳои музнок
манъ карда мешавад. дар фармон таъкид мегардад ки ниҳодҳои масъули давлатӣ аз ҷумла Бонки миллии Тоҷикистон ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ барои қабули пардохтҳои ғайринақдӣ то 1 августи соли 2023 инфрасохторҳои заруриро таҳия, ташкил ва таъмин намуда, ҳамгироyии инфрасохтори қабули пардохтҳои ғайринақдиро муҳайё созанд. хадамоти алоқа ва дигар ниҳодҳои дахлдор вазифадор шуданд ки ҷиҳати таъмини амнияти иттилоотии пардохтҳои ғайринақдӣ чораҷӯӣ намоянд. аз ҷумла хадамоти алоқа ва дигар ниҳодҳои дахлдор ӯҳдадор шуданд ки якҷо бо операторони шабакаи алоқаи барқӣ пайвастшавии бефосила ба шабакаи интернет ва суръати зарурии он, инчунин фаъолияти мунтазами воситаҳои электронии пардохтиро таъмин намоянд. ба Кумитаи телевизион ва радио Бонки миллии Тоҷикистон, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ ки хизматрасониҳои музнокро ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ анҷом медиҳанд, дастур дода шудааст ки корҳои тавзеҳотию фаҳмондадиҳиро бо истифода аз тамоми воситаҳои ахбори омма, аз ҷумла шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам амалӣ намоянд. инчунин зикр гардидааст ки дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазоратҳои адлия, молия, Бонки миллии Тоҷикистон ва хадамоти алоқаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон то 31 декабри соли 2023 ҷиҳати фаъол намудани портали ягонаи пардохти хизматрасониҳои давлатӣ чораҷӯӣ намоянд. дар фармон зикр мегардад ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон санадҳои худро то 1 сентябри соли 2023 ба фармони мазкур мутобиқ намояд ва Бонки миллӣ, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ ҳар 3 моҳа оид ба рафти иҷрои фармони мазкур ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. рӯзноманигорони қирғиз дар шабакаи ютуби Чекит медиа маълумот нашр карданд ки шуъбаи СММ Корпоратсияи миллии телевизион ва радио як фабрикаи қалбакии маъмурияти президенти Қирғизистон аст. дар ин бора хабаргузории клуб иттилоъ додааст. муаллифони ин навор бо такя ба манобеи номаълум иддао доранд ки шуъбаи СММ ки аз моҳи ноябри соли 2022 вуҷуд дорад, мустақиман аз роҳбари хадамоти сиёсати иттилоотии дастгоҳи президенти Қирғизистон Дайирбек Орунбеков дастур мегирад. ҳарчанд мақомоти расмӣ ин хабарро рад мекунанд. таҳқиқгарон далел меоранд ки аз замони таъсиси фабрикаи ҷавоб матолиби ситоиш аз мақомот ва инчунин интиқод аз мухолифин, созмонҳои ғайридавлатӣ ва расонаҳои мустақил пайдо шудаанд. ҳамзамон на танҳо профилҳои воқеӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки профилҳои қалбакӣ низ фаъолияти таблиғотӣ аз ҷониби ҳукумат бурданд. он чизе ки дар бораи Орунбеков низ маълум аст ин аст ки ӯ моҳи майи соли ҷорӣ аз мардуми қирғиз даъват карда буд ки хабарҳои манфӣ нашр накунанд то сайёҳони хориҷиро натарсонанд.